Дочитони кӯли Қирғизистон дар пай як санҷиш дуздӣ миллионҳо сомро ошкор кард, ки барои бахши низомии ин кишвар ҷудо шуда буданд. Ба маълумоти дочитони соли 2015 барои барқарорсозии зерсохторҳои вазорати дифои Қирғизистон беш аз 70 миллион сом ҷудо шуда буд, вале мансабдорони вазорат ва ниҳодҳои зертобеи онҳо аз ҷумла ширкати давлати Аскер Курулуш беш аз 37 миллион сомро ғайриқонунӣ ба корҳои таъмирӣ ва хариди масъулияи сохтмонӣ сарф карданд. Ба ҷуз ин 9 миллион соми дигар дар пай аз ҳад зиёд нишон додани харҷи корҳо ва масъулияи сохтмонӣ аз худ карда шудааст. ин амалҳо се сол пеш анҷом дода шуданд, вале ҳоло ошкор гаштаанд. Дар ҳоли ҳозир тафтишот идома дорад ва дастандаркорон муҷозот хоҳанд шуд, гуфт дозитони низоми Қирғиз Нуркамол Набиев. Дар робита ба ин ҳодиса, бо бандҳои суистифода аз мақом ва истифодаи ғайриқонунии пулҳои буҷа парванда бозгардидааст. Дозитони ҳарбии Қирғизистон номунасаби мансабдоронеро, ки ба дуздии пулҳо айб доранд, ошкор намекунад.